ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. хоб дӯстон, дар канал обума мешавем, лайк монданро фаромӯш намекунем. нашод реклама дар номерҳои поёмода муроҷиат мекунем дӯстон, ҳатман барои фурӯхтан реклама кӯмак мерасонем. хоб айни ҳол дӯстон, мо қарор дорем дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати Қаратоғ, деҳаи Батош. ана дӯстон, деҳаи Батош аз шаҳри нав то ҳаминҷо дӯстон як остановка раҳ мешавад. тарафи трассаи Регар, ресторани Ором қадаме медонад дӯстон, ҳамин тарафора хонаи фурӯшӣ. ана ҳамин роҳ даст дӯстон, деҳаи Батош, 8 сутхи замин, 7 дар хона. ҳозир рафта поли маълумотша ба навор мегирем дӯстон, нишон медиҳем. то охири видеоро тамошо кунед. мактаб, садик, масҷид ҳамаш дар пеши хона аст дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши хона омадем дӯстон. ана ҳамин хонаи заминие ки фурӯшӣ мебошад. ана инҷо дарёе ки Қаратоғ аст дӯстон. инҷо боғи ана ҳамин хона аст. камтарак мақсад метавонед ки ягон дарахтои мевадиҳанда метавонед ки ягон чӣ мақсад кинем бахтона. хоб ана ҳамин хона аст дӯстон. ҳозир адресша бо аз инҷо нишон медиҳем. поли крупни, деҳаи Батош. пагода обу ҳавои ҷа хело ҳам хуб аст дӯстон. нашод дамгирии хона ҳама тарафа соз аст. хоб ана ҳамин хона аст. сайри роҳ да ҳоҷатхона мешавад. аз он тараф сар мекунем дӯстон. то охири видеоро тамошо кунем. нархи навоша мемонем. номеро ватсап баъд маълумоти пураша соҳибхона медиҳад дӯстон. ин замин отдельно аст дӯстон. ин замин дигар хона аст. ана ҳамин роста ки мебинем боғчақати хонаи фурӯшӣ аст. об дӯстон, оби дарё, оби даруни ҳавлида об ҳаст. замини обӣ аст. свето ҳаст. мақсад ягон камбудӣ надорад. якчанд намуд дарахтҳои мевадиҳанда аст. ҳозир аз сари анами ҳарфи замин гевори бигем мешава, барои ки хонае ки дидестин ин мубайн дестудагиай замин ҳарфи гевори. хоб якум хона дар инҷа мебинем. гуфтем ки 7 дар хона аст. инҷо ду хонаи дарун ба дарун аст дӯстон. баъзе чизи чорашона мегиранд, баъзе чизи чорашона мемонанд дӯстон. ду дар хонаи дарун ба дарун. аз охири ин бино дӯстон то инҷора навеси калон. хоб дуюмгӣ дар як хонаи дигар абой. хонаи калон аз дӯстон размирушонро намедонем, аммо хона 5 ба 3. хоб инҷо кухни дӯстон. роста ки ҷои душевой, ҳамомхона ва турбаи печка, ҳама зимнӣ, ҳамаш қоидавӣ ва я дарбича пушти ҳамин кухня мебинем дӯстон. ҷои оби дарё аст. токи ки мақсад аз дарё меояд ба даруни ҳавлӣ, оби тоза.
хоб ин хона меҳмонхона аст дӯстон. Як меҳмонхонаи размераш чанд буд? 6 ба 3.5 дӯстон. хеб краска кардагия дӯстон. Шаш ба 3.5 турбаи печка ҳамаш зимни мақсад дорад. ана ин хонаи ки мебинем, ин хонаи зимни аст дӯстон. Зимистона хонаи компактни. ремонт талаб аст камтар. ана ин тараф то тарафи дарвоза раву дӯстон, як нависи калон 3 метра. хоб инҷо як хонаи дигар, инҷорам падабои краска, хонаи калон аст. триза чанд? 5.5 ба 3.5. ана як хонаи дигар дӯстон 7 метр аст, аммо ремонт надорад. цементблок, триза 7 метр аст. ҷуро метавонем ягон хона кунем, ё ки анҷомхона, ё ки ягон чиз дигар. расшоти меҳмонхонаро гирифтагиам дар инҷо дӯстон. хоб инҷо ҷои ошхона, дедон, якчанд намуд, цементблок, инҷо дӯстон ҷои гараж, ҷои мошин мондан ва як ҳоҷатхона дар ин дарун. хоб дӯстон ҳамаша нишон додем аз тарафи боло омада то таън дарвозара. як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар шаҳри турсунзода, ҷамоати қаратоқ, деҳаи Батош. 8 сотиқ замин, 7 дархона, замини обӣ аст дӯстон, свет, об доимӣ мақсад. хоб аз шаҳри нав дӯстон то ҳамин деҳаи Батош як остановка роҳ аст. нархи хона дӯстон 300 000 сомон боз савдо мешавад, муомила дорад. номерҳо барои тамос 915 36 45 21. як номер дигар ватсап ҳаст +7 908 46 68 45 4 +7 908 466 84 54. ана ҳамин номери Москва, Россия, ватсап ҳаст дӯстон. хона алиш мешавад ягон духонага аз тарафҳои Регар, аз тарафҳои шаҳри нав, ҳисор, душанбе духонага бошад дӯстон. болои аз тарафи шумо сум мақсад алиш мекунанд. хоб раҳмати калон барои диққататон. дар канал обуна шавед, лайк монед. нашод реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. хоб мебинем дӯстон инҷо як чалови калони дигарам ҳастаст. мақсад дарахтҳои мевадиҳанда беҳад бисёр аст. хай бо маълумоти пураш аст соҳибмулк медиҳад.